Алейкум, бародаро. Я бародар дар комментария гуфт, iPhone 13 Pro камера кин. iPhone 13 Pro нархиш 1400 сомон. Ин iPhone 13 Pro пачкай састан гизалай барои вуйма. Чӣ хеле зур айдоз, духтаро Душанбе дам хеле мегира барои вуйма. Апай Мадина, лайкора шапалоқ шап кина, апа. Ина iPhone 13 Pro гуфти, 1400 сомон нархиш, доставка любой ҷои Тоҷикистон бепулай. Кадомтон мехарем, 5-6 намуд карта дорем, бародари, ина тамошо кунед. iPhone 14 оригиналшам дорем, ина 14 Pro вардагим, ина оригиналш, оригиналш 11,5 ҳазор сомона. Не XR, корпуси 14 да, ина пачка пачка. Шумо телефони истифодашудагӣ биёрен, Redmi, ай хонара, телефон хеле беуш, шикастагӣ, рехтагӣ ҳам биёрен, болои сумтен, мо қабул мекунем. Телефони пачка пачка, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Телефон сарсайшон гизала гизала. Наиш iPhone 12 Pro нархиш 1300 сомона. Ина 12 Pro дием сортай, сортои зурша барои вуйма. Чӣ хеле ина вуймагида зур ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Ина модели навай, буям зур буромадагед. И 2000 сомона, 128 га, се камера калон калон дора, ранги iPhone аям. Номаш Tecno, Realme ам хеле модели навай, 2023. Ина, бародаро, тамошо кунед, любой хе телефонҳо ҳаст. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳура, магазини акаи Супон, бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед. Номерои мо 07 89 18 18. Бародаро, чӣ телефон дар кора, бародаро, дар комментария бинависед, видеои ояндада дар каналмо пур метем. Ина марҳамат, тамошо кунед.